давоми хониши бадеӣ романи вафо. боби панҷум. зебӣ аз чамани 19 баҳори умр гул чида, акнун ба 20 қадам ниҳода буд. вай миёнақад буда, рӯи гандумгун, чашмони сиёҳи ҷозибанок дошт. ин духтари қобилу хоксорро дар деҳаи ҷӯйбор аз хурд то калон мешинохтанд. солҳои бачагии зебӣ дар ҳамин деҳа гузашт. вай баъд аз вафоти падару модараш дар дасти амааш биби Зайнаб монд. биби Зайнаб ӯро то 12-солагиаш парасторӣ кард ва дар синни 13-солагиаш баъд аз тамом кардани мактаби ибтидоии қишлоқ ба омӯзишгоҳи педагогии занонаи Сталинобод фиристонда буд. ҳамон соле ки Зебӣ ба остонаи омӯзишгоҳ қадам диҳод, Сафар 1 сол пеш аз вай мактаби миёнаро тамом карда, ба институти педагогӣ ва факултети забон ва адабиёт дохил шуда буд. шиносии онҳо, ғайр аз он ки ҳамдиҳа буданд, дар давоми таҳсил то рафт наздиктар ва самимитар шуда, аз тарафи дигар расмӣ давом мекард. ҳар ду дар 1 сол таҳсилро тамом карда, Зебӣ маълумоти миёна, Сафар бошад маълумоти олӣ гирифт ва ҳардуи онҳоро ба мактаби нопурраи деҳаи худ, Сафарро ба вазифаи директорӣ ва Зебиро ба муаллимӣ таъин карданд. рӯзҳо, моҳҳо ва солҳои таҳсил, махсусан давраи дар якҷо хизматкунӣ, дар муносибати Сафар ва Зебӣ тадриҷан самимияти гувороеро ба вуҷуд меоварданд. дар дили ҳарду ҷавон оташи муҳаббат забона зада, дар фикру хаёли онҳо орзуҳои ширин мисли мухчагон як-як во мешуданд. рӯзи дигар аз шаҳр баргаштани Сафар тамоми аҳли ҷӯйбор ба хизмати аскарӣ рафтани ӯро фаҳмида буданд. бошандагони деҳа ба муаллимаи ҷавони худ муҳаббат ва эҳтироми калон доштанд. бинобар ҳамин бисёр касон аз нохост рафта истодани ӯ бохабар шуда, ба гусели ӯ мешитофтанд. дар хонаи Сафарино ҳамин рӯзҳо рафтуҳои ҳамсояю ҳамдиҳаҳо, ёру дӯстон аз одат берун бисёр шуда буд. бегоҳи рӯзӣ Сафар Одинаев корҳои мактабро ба директори нав Зебӣ супурду, ба сӯи вай даст дароз карда гуфт: хуб, акнун иҷозат диҳед шуморо ба вазифаи нав табрик кунам. табрик накунед ҳам мешавад. ҳоло аз уҳдаи кор баромадан натавониста, шарманда нашавам ҳам хуб аст, ҷавоб дод Зебӣ. шумо аз уҳдааш набароед, дигар кӣ мебарояд? масалан, муаллимаи ботаҷриба, мудири илмиямон Мансуроваро монда, ин хел кори бомасъулиятро ба уҳдаи шахси ҷавони бетаҷриба гузоштан магар аз рӯи инсоф аст? гуфт Зебӣ. худи муаллим Мансуров ҳам яке аз тарафдорони асосии номзадии шумо ҳастанд. ба қавли он кас, ин вазифа вазифаи мисли шумо ҷавони зираку чусту чолок ва боғайрат мебошад. ғайр аз ҳамаи ин, ба фикрам чашми ин корҳоро пешакӣ нағз донистани кас ҳам шарт аст. муаллим, ҳеҷ кас аз модар яку якбора кордон таваллуд нашудааст. Зебӣ, ман ҳам шумо бар ин рӯзҳои аввал ба худам боварӣ надоштам, гуфт Сафар. роҳи шумо дигар аст, муаллим. ман гумон мекардам, ки роҳи ману шумо як аст. Зебӣ. ба кадом маъно? пурсид Зебӣ. ба ҳар маъно, ки шумо мехоҳед. Зебӣ хомӯш монд. Сафар ба ҳарду рухсораи аз ҳиҷолат сурх гаштаи ӯ бодиққат нигоҳ кард. раҳмат, агар аз самими дил гуфта бошед, ҷавоб дод Зебӣ. бовар кунед, аз самими дил гуфтам, гуфт Сафар. ҳамаи гуфтугӯи ғайри расмии онҳо ба ҳамин тариқ рӯпӯш мегузашт. на Сафар ва на Зебӣ ба кушоду равшан изҳор намудани он орзуе ки дар дил мепарвариданд, ҷасорат намекарданд.
шарму ҳаё ва дигар андешаҳо ба ин монеъ мешуданд. Сафар ба ҷавоби Зебӣ миннатдорӣ изҳор карда буд, ки Юнус бобо аз daҳлези мактаб сулфида ба пеши дари идора омад. «Азафташ ҳоло коратон бисёр», гуфт бобо аз пеши дари идора ба дарун надаромада. «Боз ягон чойник чой дам карда биёрам?» «Раҳмат, бобо, дигар корамон ҳам намонд», гуфт Сафар ба тарафи бобо се-чор қадам пештар рафта. «Ҳозир меравем», илова кард Зебӣ дар тараддуди рафтан коғазҳои дар рӯи миз бударо ғондошта. «Набошад ҳамаи кор ба тартиб гӯед», гуфт бобо ба Сафар. «Ҳа, метавонед акнун муаллимаро директор намоед», ҷавоб дод Сафар. «Ҳа, дар воқеъ, олам гулистон. Муборак бошад, духтарам». Не, директор худашон. Ман ҳамин тавр муваққатан то баргашта омадани муаллим», гӯён Зебӣ эътироз баён кард. «Неяш чӣ? Аз ин тараф фармон, аз ин тараф нофармонӣ намешавад, духтарам», гуфт бо хушҳолӣ бобо. Ҳар се хандиданд. Юнус бобо рӯзи рафтани Сафарро пурсид. Ба вай хабар дод, ки ба ҷияни мудири магазини Селпо Мирбадал, котиби колхоз Мамараҷаб ҳам повестга омадааст. баробари шунидани номи Мамараҷаб, Зебӣ ба сӯи Юнус бобо ҳайрон нигоҳ карду пурсид: «Кай? Навакак ба чойхона баромада будам», раис гуфт. Сафар аз хабари Юнус бобо якбора ба ҳайрат афтода, дигаргун шудани авзои Зебиро мушоҳида карду дар тааҷҷуб монд. Зуд ба фикраш гумонҳои дигар омад. Ба вай рӯзона гӯшрас шуда буд, ки Мирбадал ба хонаи Зебӣ аз ҷониби Мамараҷаб хостгор фиристодааст. Аммо аз натиҷаи он ҳанӯз бехабар буд. Сафар умедвор буд, ки ё Зебӣ ва ё Юнус бобо ӯро аз ин гап хабардор хоҳанд кард. Лекин касе чизе нагуфт. ба ҷои ин, ҳоло дигаргун шудани вазъияти Зебиро дида, хаёлаш ба ким куҷоҳо рафт. «Мумкин аст бо Мамараҷаб ҳамроҳ равем», гуфт Сафар вазъияти худро нофаҳмонданӣ шуда. «Нағз мешуд», ҷавоб дод бобо. «Ба ҳар ҳол, ба шумо якҷо бошед, ҳарчи дар мусофират дар паноҳи якдигар мебудетон». «Ҳа, албатта хуб мешуд», тасдиқ кард Сафар, боз ҳаяҷони худро зер карда. Зебӣ аз тағйир ёфтани оҳанги суханҳои Сафар дар чӣ вазъият будани ӯро пай бурду, лекин худро ба нодонӣ андохта, ба рафтан ҳозир шуда аз Сафар пурсид: «Шумо ҳам ба хона меравед?» «Ҳа, ғайр аз ба хона рафтан дигар коре намонд. Вақтам хеле дер шуд». «Наход бевақт шуда бошад». Зебӣ ба соати деворӣ нигоҳ кард. «Акнун 10:30 шудааст гӯ?» «Боз пагоҳ дарс набаромада монед», гуфт Сафар бо оҳанги пичин. «Аллакай бовариро гум кардед, а?» ҷавоб дод Зебӣ. «Не, ин ғамхорӣ аз камоли боварӣ аст», илова кард Юнус бобо ба дасташ лампаро гирифта. «Ёфтед, бобо», ҷавоби боборо тасдиқ карда гуфт Сафар. «Бобо, шумо ҳам хеле ба гап усто, а?» хандида гуфт Зебӣ. онҳо ба остонаи дари даромади мактаб баромада буданд, ки шабодаи серун забонаки чароғро ба ларзиш овард. «Бобо, шумо баргардед, боз шамол чароғатонро хомӯш накунад», гуфт Сафар ҳазломез. «Не, садқат, ҳоло ба куштани чароғи мо зури ин шамолҳо намерасад», ҷавоб дод бобо ва бо муаллиму муаллима хайрухуш кард. ҳамин ки равшании чароғ ғоиб шуд, Сафару Зебӣ ба роҳ даромада, дар торикӣ якчанд дақиқа чизеро надида монданд. ҳарду беихтиёр ба осмон нигоҳ карданд. дар осмон ситораҳои беҳисоб чашмак мезаданд. «Торикии шабро бинед, а?» гуфт Зебӣ. «Чӣ қадар торик бошад ҳам, гуфти шоир, поёни шаби сиёҳ сафед аст». Зебӣ ҳам дарҳол ба Сафар мисраи аввали ин шеърро такрор кард.
дар ноумедӣ басе умед аст. зеби аз он ки ин мисраҳоро дар вақташ ва мос омаданд, хеле мамнун гашт ва бо ин гуфтугӯи кӯтоҳ онҳо як китоб маънидод карда гирифтагӣ бар ин якчанд қадам хомӯш роҳ рафтанд. пеши чашми онҳо оҳиста оҳиста равшан шуда, сиёҳии дарахтон, хонаҳо ва аз дур кӯҳҳо як як намудор мешуданд. баъд аз каме хомӯшӣ Сафар гап сар кард. «Зеби, одам аҷаб хислатҳо дорад, ҳа?» «Масалан?» пурсид Зеби. «Масалан, ба гумонам дар дунё касе нест, ки бе ягон умеду орзу зиндагӣ мекарда бошад. худи шумо чӣ орзуи умедҳо доред?» боз пурсид Зеби. «Хеле бисёр. Гап дар ҳамин ки чӣ қадар ба умеду орзу расед, дар дилатон боз ҳамон қадар умеду орзуҳои нав бедор мешудааст. Агар махфӣ набошад, ягонташро мегуфтед?» пурсид Зеби. «Кадом якташро гӯям? Ҳанӯз аз солҳои дар интернат буданам орзу мекардам, ки оё ман ҳам лоиқи пӯшидани либоси ҳарбӣ мешуда бошам. Ана ҳоло бошад, як дараҷа ба ин орзу расидам». «Боз чӣ?» пурсид Зеби. «Боз ҳамин ки бо як худи пӯшидани либоси ҳарбӣ кор тамом намешавад. Дар пеш хизматҳои душворе истодаанд, ки аз адо кардани вай кӣ ва чӣ будани кас маълум мегардад». «Магар шумо ба худатон боварӣ надоред?» пурсид Зеби. «Чаро надошта бошам? Дорам. Лекин дар паҳлӯи ин боварӣ орзую умедҳои дигар ҳам ҳастанд, ки коре карда ба онҳо расидан лозим. Ин ба фикрам ба ҳимату ғайрати худи кас вобаста аст. Ҳам ба ирода», илова кард Сафар. «Ҷӯянда ёбанда аст гуфтанд, муаллим», гуфт Зеби. «Бале, лекин ҷӯянда ёбаду ёфтаашро боз аз даст диҳад, алами аз ин бадтар нест». Ин гапи Сафар ба Зеби киноя бар ин расид. Вай ҳам дарҳол ба Сафар бо оҳанги таънаомез ҷавоб дод: «Вой бар ҳоли ҷӯянда, ки ёфтаашро боз ба осонӣ аз даст медиҳад. ҳамон кас ёфтаашро зуд бой медиҳад, ки вай барои нигоҳ доштани он қобил набошад», илова кард Сафар ҷавобан ба Зеби. «Охир шумо аз қобилҳо ҳам қобилтар кӯ? Аз ҳад зиёд гуфтед, ҳанӯз ҳамаи кор дар пеш». Ҳарду гапзанон ба назди ҳавлии Зеби омада мондани худро пай набурданд. Фақат пас аз он ки чароғи хонаи зебо аз роғҳои дари яктабақаи ҳавлӣ барои онҳо шӯъла афканд, Сафар аз роҳ истода гуфт: «Ба гап овора шуда, қариб буд, ки аз пеши даратон гузашта равед. Биёед ба хонаи мо», таклиф кард Зеби. «Раҳмат, дер шуд, аз хоб намонед. Дар ин хел вақтҳо хоб ҳаром аст», гуфт Зеби. «Шумо ҳалол хоб раведу хобҳои нағз бинед», гуфт Сафар ба Зеби хайрухуш карда. «Раҳмат, шумо ҳам хоби ширин бинед», ҷавоб дод Зеби ва ҳанӯз Сафар аз пеши дар 5-10 қадам дур нашуда, аз қафо ӯро фарёд карда гуфт: «Муаллим, ба шумо як хат буд, қариб фаромӯш карда будам». Зеби аз кисааш як конверти дуқат кардашударо бароварда ба Сафар дароз кард. «Аз кӣ?» пурсид Сафар. «Намедонам, имрӯз як мактаббача оварда дода буд». Раҳмат гӯён Сафар дар шӯълаи чароғ ба рӯи конверт ҳарчанд чашм духта бошад ҳам ҳеҷ чизро дида натавонист ва ӯ бо Зеби бори дигар хайрухуш карду то аз дар даромадани Зеби мунтазир истод ва баъд худаш ҳам ба сӯи хонааш роҳ гирифт. Вай то ба хонааш расидан дар бораи муносибати ба худаш доштаи Зеби, дар бораи ояндаи худ ва алалхусус дар бораи хабари ба Зеби хостгор фиристодани Мамараҷаб ба гирдоби фикру хаёлҳо фурӯ мерафт. Сафар худ ба худ чӣ фикрҳое намекард? Чаро Зеби
дар бораи хостгор фиристодани Мамараҷаб ба ман чизе нагуфт. Чаро хабари ба аскарӣ рафтани ӯро бо як ҳайрати ногаҳонӣ шунавид? аҷаб нест, ки онҳо дар байни худ ягон аҳду паймон дошта бошанд. дар ин ҳол чаро Зеби ба ман ин қадар муносибати самимӣ ва баъзан меҳрубонона ҳам дорад? Чаро? ё ӯ мехоҳад, ки бо ин ҳама сирру асрори маро фаҳмида гирифта, аз они худашро рӯйпӯш кунад? Сафар боз аз фикру хаёлҳо, гумонҳои бесару нуги худ худдорӣ мекарду ба чунин хулоса меомад: хайр, ман магар зурӣ дорам? Ихтиёр ба дасти бахтиёр. Раҷаб ҳам як ҷавони босавод, дар кори худаш фоиданок аст. Сафар гоҳ ин тавр, гоҳ он тавр фикр карда, ба ҳавлияш омада мондани худро надонист. дар кушода буд. Модари Сафар баробари аз дар даромадани ӯ, роҳи ӯро ба лампа равшан кард. «Оча, лампаи хонаи маро гирён». «Гирондагӣ, писарам, паст карда монда будам. Чаро ин қадар дер мондӣ?» «Корҳо бисёр буд, оча». «Хайр, ҳамаашро тахт кардӣ?» «Ҳа», кӯтоҳ ҷавоб дод Сафар ва ба хонааш даромада, пилтаи чароғи дар болои миз истодаро баланд кард ва дарҳол мактуби Зеби супурдаро кушод. баробари сарлавҳаи мактубро хондан, аз пеши чашмони Сафар раъду барқ гузашта рафтагӣ бар ин шуд. дилаш беқарор зада, мактуби дар дасташ буда, пир меларзид. «Зебинисҳои азиз», навишта шуда буд дар рӯи коғаз. «Ин мактубро гирифта ҳайрон нашавед. Инро шиноси кӯҳнаи шумо Мамараҷаб менависад. Ман бо ҳамин мактуб мехостам хоҳиши чандинвақтаи худамро ба шумо гӯям. боварӣ дорам, ки шумо маро хуб медонед ва мешиносед ва ман ҳам шуморо дар қишлоқ аз ҳама беҳтар медонам ва агар қаҳри шуморо наоварам, дӯст медорам. қарор додам, ки бо шумо якҷоя хонаю ҷой созаму якҷоя умр ба сар барам. барои ҳамин ба хонаатон хостгор ва ба худатон ин мактубро фиристодам. ду чашм дар ҷавоби шумо ҳастам. Мамараҷаб, 20 ноябри соли 1941». Сафар ин сатрҳоро бо як ҳаяҷону азоб мехонд. то рафт тапиши дилаш тез мешуд. вай дар охири ин мактуб боз 2-3 сатри дигар, ки бо хати зебо навишта шуда буд, хонд: «Муаллими муҳтарам, вақте ки ин мактубро яке аз талабагони мактаб ба дастам оварда дод, ман гумон карда будам, росташ умед ҳам доштам, ки ин аз шумо бояд бошад. аммо афсӯс, ки гумону умедҳои ман хоби шаб бар ин гузашта рафтанд. агар ин сатрҳои самимонаи ман боиси қаҳри шумо агар ин сатрҳои самимонаи ман боиси қаҳри шумо гардад, гуноҳ ба гардани соҳибаш. шабу рӯз орзу мекунам, ки шамшератон бурро, сафаратон бехатар бошад. бо эҳтиром, Зеби, 21 ноябри соли 1941». ин сатрҳо баъд аз мактуби Мамараҷаб ба Сафар дар саратони гарм ба синаи тафсидаю сӯхтаи кас, Насими Форам расидагӣ бар ин шуд. вай ҷавоби Зеби ва мактуби Мамараҷабро аз аввал то охир якчанд бор такрор мехонд ва аз ин гӯша ба он гӯшаи хона беқарор қадам мезад. ҳатто ӯ ба таоме, ки модараш ба болои миз оварда монда буд, эътибор ҳам надода, ба кимчи хаёлҳои ширин фурӯ мерафт. ҳамин тавр Сафар хеле вақт гоҳ нишаста, гоҳ хеста фикр мекард. ба Зеби ҷавоб ҳам навиштанӣ шуд, вале аз ҳаяҷон ва изтироб чӣ ва чӣ хел навиштанро намедонист. охир ба рӯи кат дароз кашида, боз ғарқи хаёлҳои ширин гардид.
боби шашум. ҳо очаи сафар. ҳа манаман, аз ин ҷо биёед хоҳар. Ассалом, даррав хеста омадед дия? Салом алейкум. Ҳа, аз хона ҳамроҳи сафар баромада будам. Инро бинед, дар якдам чӣ қадар одам ҷамъ омадааст. Рост гуфтед, худ як тӯю маърака барин. модари Сафар Умрихола ба амаи Зебӣ биби Зайнаб аз паҳлӯяш ҷой дод. бошишгоҳи колхози Камона, ки аз мактаби деҳа каме болотар буд, аҳолии деҳа, занону мардон, духтарону писарон ва мактаббачагон пур шуда буд. пештар омадагон дар курсию харакҳо, сонитар омадагон дар тоқчаи тирезаҳои клуб зич паҳлӯ ба паҳлӯ менишастанд. як гурӯҳ одамон дар поёни толор рост меистоданд. дар қатори пеши курсию харакҳо ғайр аз пирамардон ва занон, инчунин як тӯда мактаббачагони дар гарданашон галстуки сурхи пионерӣ ва дар танашон либосҳои наву тоза менишастанд, ки ҳар замон бо овози ҷарангосӣ сурудхонии онҳо тамоми толорро фаро мегирифт. дар пешгоҳи бошишгоҳ дар саҳнаи хурдакаки чоркунҷа миз ва дар гирди он 5-6 курсӣ меистод. ба рӯи миз сатини сурх партофта шуда буд. деворҳои бошишгоҳ бо шиёру лавҳаҳои гуногун бо сурати роҳбарони партия ва ҳукумат зинат ёфта буданд. дар рӯ ба рӯ дар тоқи саҳна шиёри «Салом ба фарзандони азизи мо, ки ба сафҳои армияи сурх мераванд» овехта шуда буд. писаратон наменамояд баъд аз ба одамони ҷамъомада чашм давонда гирифтан, аз модари Сафар пурсид биби Зайнаб. дар ҳамин ҷо бо ҳамроҳонаш гапзанон истода буд. навакак ҳамаашонро раис ҷеғ зада бурдааст. боз киҳо мерафтааст, фаҳмидед? аз деҳаи мо боз 3 кас мегӯянд: укои раис, ҷияни Одилсаркор, Наврӯз. сонӣ боз 2-3 касро ном гирифта буд, аз ёдам баромад. Мамараҷаб бошад? боз пурсид биби Зайнаб. котиби калхозамонро мегӯед? пурсид Умрихола ва баробари сар ҷунбонидани биби Зайнаб ҷавоб дод: не. Мамараҷабро 5-6 рӯза ҷавоб доданд. боз 2-3 ҷавонмарди дигар аз деҳаи боло, аз Яккабед. илоҳӣ ҳамаашон сиҳат рафта саломат биёянд. аҷаб рӯзи сахт омад. аввало худо, дуюм худи ҳукуматамон дар паноҳаш нигоҳ дорад, гуфт модари Сафар ва пас аз нафас рост кардан аз биби Зайнаб оҳиста пурсид: хайр, аз хостгорҳоятон гап занед хоҳар? оҳ хоҳарҷон, чӣ гӯям? шамол бар ин аз ин тараф даромада, аз он тараф баромада рафтанд. ихтиёри Зебӣ ба худаш гуфтам. худаш хоҳад, касеро ки ёбад, вай кори ӯ. дар ин вақт ки ба ихтиёри худаш духтарро ба шавҳар бароварда медиҳад. худи Зебинисо чӣ мегӯяд? пурсид модари Сафар. хомӯш, аз афташ ба худаш ҳам гап задагӣ барин. дирӯз аз кор дер омад. дар болои дастархон авзоашро фаҳмам гуфта нӯки гапро бароварда будам, ки ҳамин вақт ин гапҳо ба гӯши кӣ мефорад ама? шабу рӯз хаёли мардум дар ҷанг бошаду шумою ман тӯю тамошо гуфта гаштем. ба дили кӣ меғунҷад? гӯён гапро калтаю кӯтоҳ карду монд. коратон набошад. худо хоҳад Сафарам аз ҷанг сиҳат саломат баргардад, худам ба хостгорӣ меравам, гуфт модари Сафар оҳиста ба биби Зайнаб бо ханда. кани, кош ки то ҳоло дар куҷо будед? худашам ба Сафарҷон дилаш кашол бар ин, ҷавоб дод биби Зайнаб ва ба тарафи Зебӣ, ки дар пеши мактаббачаҳо рост меистод, як назар афканд. сухани онҳоро чапакзании ҳозирон бурид. ба саҳнаи бошишгоҳ раиси совети қишлоқ Шодмонов
раиси колхози Коммуна Акои Олим, котиби ташкилоти партиявии колхоз Одил Саркор, инструктори комитети ноҳиявии партия Норзода, Сафар ва ду-се нафар аз йигитҳои ба аскарӣ даъватшуда баромаданд. рафиқони азиз, гуфт Акои Олим баъд аз хомӯш шудани чапакзанӣ, имрӯз якчанд нафар ҷавонони деҳаи мо ба аскарӣ мераванд. мою шумо ба ин ҷо барои он ҷамъ омадем, ки бо ин писарону додарони худамон хушбошӣ кунем. ба онҳо роҳи сафед орзу намуда супорем, ки дар аскарӣ нағз хизмат кунанд, лоиқи номи ҷавонмардии ҳисорӣ, ба фарқи фашистҳо паҳлавонона зарба зада, аз душманони ватанамон сахт қасос гиранд. баъд аз раис, суханро инструктори комитети ноҳиявии партия Норзода гирифт. дар пеши саҳна марди ҷавони миёнқади пӯсти дасту рӯяш дар офтоб сиёҳшуда ҳозир шуд. вай чашмони калон-калони сермижа дошт, ки онҳо ба одам ҷозибадор нигоҳ мекарданд. лабҳои тунукаш ба табассум моил менамуданд. вай пеш аз сар кардани сухан тугмаи болоии гимнастеркаашро кушоду ба ҳозирон маънидор нигоҳ карда ба гап даромад. норзодаро ҳама хомӯш бодиққат гӯш мекарданд. суханони вазнин, бурро ва соддаи ӯ ба ҳозирон фаҳмо мерасид. пас аз он ки дар бораи вазъияти фронт, аҳволи байналхалқӣ ва дохилии мамлакат мухтасар гап зад, вай ба колхозчиён муроҷиат карда гуфт: писарони шумо ва мисли инҳо боз ҳазорон фарзандони халқи мо имрӯзҳо бо даъвати ватан ба ҷанг рафта истодаанд. шумо хуб медонед, ки агар ба як гӯшаи дастархоне, ки мою шумо дар атрофи он нишастаем, оташ афтад, албатта ҳамаамон якбора барои хомӯш кардани вай мечаспем. агар дар хонаи ягонтаи мо сӯхтор сар занад, ҳамаи аҳли деҳа барои аз бадбахтӣ халос кардани ҳамдиҳаи худ ва барои ба дигар хонаҳо паҳн нашудани сӯхтор даҳдаста мечаспем. мисли ҳамин ҳамаи халқи мамлакатамон одамони сари як дастархон, як ҳавливу хона ҳастанд ва агар бадбахтие содир шавад, зуд ҳамаашон аз пайи дафъ кардани он мешитобанд. ҳамаи мо хуб медонем, ки то хатари ба сари ватанамон омада дафъ карда нашавад, дили ҳеҷ кадоми мо аз ҳаяҷону изтироб қарор намегирад. албатта ҳақ гуфтед, рост, ҳушу ёдамон ба тезтар дафъ карда шудани ҳамин балои азим аст, гуфт касе аз байни мардуми дар толор нишаста. норзода боз давом дод: акнун масъала дар ҳамин ҷо, ки бо як худи ба майдони мубориза даромадани писарони мо кор буд намешавад. дар қафои ин паҳлавонони мо тарафдорон, такягоҳон бояд бошад. ин тарафдорон ва такягоҳон мову шумо одамони кор ҳастем, ки бо дучанд зиёд меҳнат карда бисёртар маҳсул додан, ёрмандӣ, такягоҳии худро пурзур мекунем. ҳанӯз норзода ҷумлаи охирини сухани худро ба охир нарасонида буд, ки аз қафо, аз байни мардуми ростистода, мӯйсафеди кӯлӯтариш чашми худро аз раиси маҷлис наканда ба сӯи саҳна пой ниҳод. он кас Юнус бобо буд. вай ба назди саҳна расида, дасти росташро боло бардошту аз раис пурсид: раис, як-ду даҳан гап дорам, мумкин? Акои Олим аз байни ғалғолаи зал чӣ гуфтани Юнус боборо нашунида, аз ӯ пурсид: савол дорам гуфтед, бобо? Не, ҷавоб дод бобо, як-ду даҳан гап дорам, агар иҷозат шавад. ҳам майлаш, марҳамат, гуфт раис ва баъд ба пештари саҳна омада дасти Юнус боборо гирифту барои боло баромадани ӯ ёрӣ расонд. ҳамин ки Акои Олим ба Юнус бобо сухан дод, Юнус бобо
аввалу миёнбанди каме суст шудаашро аз нав тарангтар баста, ду бари ҷомаи сатини парчагули кабудашро бо ҳам зичтар кашида ва якдам ба толор хомӯш нигоҳ карда истод. ин нигоҳи ӯ боз диққати ҳамаро ба худ ҷалб карда, толор тамоман ором шуд. бародарҳо, гуфт бобо, шумо нагӯед, ки ба ин мӯйсафед дар ин синну сол маҳмаддоноиро кӣ мондааст? Не, ман он чӣ ки дар ин ҷо хунамро ба ҷӯш овард, дар бораи ҳамон гап мезанам ва мехоҳам рози диламро аз шумо пинҳон надорам. ришу мӯи сафед ин як тарафи пирӣ аст. Дилу бозу, китву миён ин тарафи дигари пирӣ аст. чӣ хеле ки мебинед, миёнбанди Юнусбобо аз миёнбанди бузбалаҳо тарангтар баста шудааст. гӯён Юнусбобо ба миёнбандаш даст бурд. ҳама бо завқ хандиданд. ҳамсолони бобо бале асло пас наоед бобо гуфта ӯро тарафдорӣ мекарданд. аз ин хушҳолӣ Юнусбобо ба шавқ омада, бо ҷӯши хурӯши тоза ба гап давом дод. китву бозу бошад, ҳоло ҳам аз они Рустами достон барин. олам гулистон, мо ҳоло аз маърака берун нашудаем. аз ин сухан боз дар толор ханда баланд шуд. чӣ мегӯед, ки агар аз ҳамин ришу мӯи сафед чашм пӯшед, Юнусбобои шумо ҳоло қодир аст, ки мана ин 5-6 устомурод бар ин бузбалаҳо қатӣ баҳсмабаҳс кунад. гӯён бобо колхозчии миёнсоли қадбаланди дар мобайн нишастаро нишон дод ва боз гуфт: агар мемонданд, ман ҳамроҳи ҳамин ҷавонмардони шерзоди ҳисорӣ ба даст камон гирифта ба ҷанг мерафтам. афсӯс, ки синнам аз ин солҳо гузаштааст. лекин чуноне вакили райком Рафиқ Норзода ва раисамон гуфтаанд, досу каланд ҳам дар ин вақт аз туфангу шамшер монданӣ надорад. ана акнун ба мақсад наздиктар омада гуфтанӣ ҳастам, ки сухани бародарамон Норзода дили маро ба ҷӯш оварда, барагу пойҳоям хуни орият ва довталабиро давонд. охир ба кадом рӯи ман, як одаме, ки пӯсти дар меҳнат пухта, зарангшудаи дастонам ҳанӯз мулоим нашудааст, дар ин вақти тангу нозук дар як кори хурдакаки боғчаи мактаб нишинам? Не, ин ба дил намеғунҷад. инро виҷдон ҳам қабул намекунад. раис, гӯён Юнусбобо ба тарафи саҳна ба акои олим муроҷиат кард. мумкин бошад аз ҳамин рӯз сар карда номи маро ба қатори колхозчиёни каланзан навишта монед ва дар назди шумо дар пеши аҳли қишлоқ қасам мехӯрам, ки то ана ҳамин чашмсиёҳон, фарзандони азиз, душманро тормор карда, дилҳои тиррагаштаи мардуми мамлакатамонро бо фатҳи худ равшан накунанд, Юнусбобо даст аз дастаи каланд намеканад. ана матлабам ҳамин. боқӣ ва салом. олам гулистон. ҳозирон ин суханони Юнусбоборо бо чапакзаниҳои баланд пешвоз гирифтанд. якчанд касон ба симои пурҳаяҷон ва чашмони ашколуди бобо чашм духта, худашон ҳам ба ҳаяҷон омада буданд. аз ҳар ҷои зал одамон Юнусбобо қоил кардӣ, офарин, мӯйсафеди пухта, гӯён гап мепартофтанд. пас аз он ки Юнусбобо каме хомӯш истода, ҳаяҷони худро паст кард, боз сухан пурсид: акнун ба писарони ба хизмати аскарӣ раванда якду насиҳати падарӣ дорам. агар розӣ бошедон гӯям. гӯед, сухани шумо аз ҷониби ҳамаамон насиҳати падарона мешавад, ҷавоб дод Норзода. ман ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки ҷавонмардони ба аскарӣ рафта истодаи мо хуб донанд, ки онҳо фарзандони водии зархези Ҳисор ҳастанд. айбаш не, агар гӯем, ки дар қадим ин сарзаминро фақат аз шоҳию алочаи гӯсфанди бурдоқии ҳисориаш медонистанд.
дар замони советӣ бошад, як шоҳию алучаи гӯсфанди вай не, замини зархез, боғҳои сермева, колхозҳои машҳури пахтакор, кону маъданиёт ва одамони меҳнатдӯсти кордони вай ҳам ба аҳли олам машҳур шуданд. акнун вақташ омад, ки ҷавонмардони ин водӣ худро дар майдони ҷанг ҳам нишон диҳанд ва душманро ончунон кӯбанд, ки ҳама қоил шуда баҳодури ҳисорӣ гӯянд. ин гуфтаҳои Юнусбобо ҳам ба ҳама аз таҳти дил маъқул меафтод. Юнусбобо давом дод: мард ҳамон кас аст, ки худашро дар майдон бинад. Йигитҳое, ки имрӯз ба хизмати аскарӣ мераванд, нури чашм, қувваи дил, фарзанди азизи мо ҳастанд ва онҳо ҳеҷ гоҳ ба шаъни оила, диёр ва халқашон иснод наоварда, бо ҷонбозии худ сари моро албатта ба осмон мерасонанд. илоҳӣ сафаратон бехатар, дар ҳар кор дастатон боло, шамшератон бурро бошад, фарзандонам. баробари ба охир расидани сухани Юнусбобо, аз мобайни мардум якчанд кас пасу пеш офарин гӯён овоз бароварданд. Юнусбобо ҷавонони ба хизмати аскарӣ равандаро як як ба оғӯш кашида бусиду баъд бо ёрии Сафар Одинаев аз саҳна фаромада, дар зери чапакзаниҳои мардум ба ҷои худ рафта нишаст. Умрихола суханои Юнусбоборо бо диққати том гӯш мекарду ашкони аз ҳаяҷон беихтиёр дар чашмонаш ҷӯшидаро дам ба дам бо нӯки қарсаш пок мекард. ҳамин ки Юнусбобо аз саҳна фаромада рафт, вай якбора аз ҷояш хесту ба раис муроҷиат кард: ҳо раис, додарам, ман ҳам мехоҳам як-ду даҳан гап занам. марҳамат, модари азиз, гуфт акои олим. модари Сафар, Умрихола, аз ҷои нишастааш рӯ ба саҳна рост хеста, бо овози пасти ларзон гап сар кард: гапам ҳамин, ки додарҷон, ман ҳам аз қатори дигарон монданӣ нестам. ба ҳар ҳол дасту поям дар ҳаракат, чашмам биност. ман ҳам ба кор медароям. гур ҳамон фоҳишаш шавад. ҳамин туми номаш фоҳиш буд мехоҳар гӯён модари Сафар ба биби Зайнаб муроҷиат кард ва то ҷавоби ӯ касе аз поён: хайр чӣ фарқ дорад, фашист, фоҳиш, ҳардуяшам як гури сиёҳ, гӯён ҷавоб дод. модари Сафар ба суханаш давом дод: ҳа, ҳамон гурсӯхта ин зиндагии осудаи моро дида натавонист. хайр чоҳкандаро чоҳ дар пеш аст гуфтаанд. Умрихола ба Сафар, ки аз саҳна ба ӯ бо диққат чашм медӯхт, нигоҳ карда бо изтироби гирьяолуд гуфт: писарам, нури дидаи модар, ман ҳозир барои ту аввалу роҳи сафед ва ба ҷони ҷавонат амонӣ металабам. рав, писарам, ҳамроҳи ҷураҳоят дар куҷое ки бошӣ, зафар ёрат бошад. аз ту ҳаракат, аз мо баракат гуфтагӣ бар ин, ту чӣ қадар ҷонбозӣ кунӣ, модарат ҳам дар қатори дигарон ҳамон қадар бо меҳнати худ туро розӣ мекунад. худат дур бошӣ, суратат ҳамеша дар дидаи очаат. Умрихола ҳарду дастонашро ёзонида ба сӯи саҳна, ки дар он ҷо Сафар рост меистод, рафт. вай дар ин дақиқаҳо ғайр аз писараш дигар чизеро намедид. Сафар ҷаҳида поён фаромад ва худро ба оғӯши модараш андохт. модару фарзанд ҳамин тавр якчанд дақиқа хомӯш монданд ва Умрихола аввалин бор дар умри худ дар мобайни мардум аз ашкҳои худ шарме накарда гирья мекард. пас аз ба охир расидани ин ҷамъомад, ҳама ба сари кӯча баромаданд. дар сари кӯча 5 кас 5 аспи зину лаҷомзадаро дошта меистод. дар як гӯшаи кӯча 2 аробаи дуаспаи чорчарха, ки аз болои борҳояш брезент партофтагӣ буд, меистод. Сафар ва ҳамроҳони ӯро мардум миёнагир карда аз бошишгоҳ бароварданд. баъзеҳо роҳ рафта истода
хушбошӣ мекарданд. баъзеҳо то Сталинобод ба Гусел рафтани худро изҳор менамуданд. дар паҳлӯи рости Сафар модараш, дар паҳлӯи чапаш Юнусбобо буданд. дар майдони пеши бошишгоҳ боз одамон ба гирду атрофи онҳо давра гирифтанд. Сафар ва шарикони ӯ ба ҳамаи онҳо дубора даст дода, ба оғӯш гирифта хайрухуш мекарданд. занон бошанд, аз пешонаи онҳо мебусиданд ва ба сару рӯяшон навозишкорона даст мемолиданд. Сафар як бо одамон хушбошӣ карда, ба котиби колхоз Мамараҷаб ва амаки ӯ Мирбадал рӯбарӯ омад. ҳамон замон мактуби ба Зебӣ супурдаи Мамараҷаб хотири ӯро банд кард. вале ӯ худро одами аз ин воқеа бехабар вонамуд карда, бо чеҳраи кушод ва самимона ба Мамараҷаб даст дароз карду пурсид: «Ҳа, Мамараҷаб, хуш? Ҳеҷ хотирҷамӣ?» ҷавоб дод Мамараҷаб. «Ва ин кама рафтанӣ будӣ, чӣ шуд?» пурсид Сафар. 5-6 рӯза ҷавоб дод. «Ман хаёл карда будам, ки ту ҳамроҳи мо меравӣ». ба гап Мирбадал ҳамроҳ шуда, бо овози нимхирӣ кинояомез гуфт: «Охир ҳама якбора раванд, ин ҷойҳо шағолхона шуда мемонад кӯ? Чӣ, магар шумо ва ана ин ҷамоат одам ҳисоб намешавед?» гуфт Сафар. мо лекин ҳар чӣ бошад ҳам ҳусни деҳа ҷавонмардон ҳастанд, мулло. ана худатон дида истед, ки рафтани шумо дили як деҳа одамро чӣ қадар маъюс кардааст, ҷавоб дод Мирбадал хушомадомезона. Фақат дили мардуми ин деҳаро ба эътибор гирифтан кам аст, акои Мирбадал, гуфт Сафар бо қаҳри ботинӣ. Хайр, ҳеҷ гап не ҷура, гӯён Мамараҷаб сухани Сафарро бурид. Вақташ ояд, нарафта чӣ руст мешудемми? худат медонӣ, ба фикрам ору номуси ҷавонмардӣ аз ҳама чиз баландтар аст. ҳа, албатта. Хайр, саломат бош, то дидан. Гӯён Сафару Мамараҷаб дасти ҳамдигарро фишурданд. Мирбадал ҳам бо якчанд суханҳои нугизабонии тамаллуқкорона бо Сафар хайрухуш кард. Сафар баъди бо якчанд одамони гирду атрофаш хайрухуш кардан, бо чашмони пуризтироб аз байни мардум Зебиро меҷуст. Зебӣ бошад, бо як тӯда мактаббачагон дар як канор меистод. Мактаббачагон ба Сафар часпиданд, ӯро оғӯш карданд ва аз ӯ такрор мактуб навиштанро илтимос карданду дар охир яке аз онҳо галстуки пионерии худро «Аз мо ёдгорӣ нигоҳ доред» гуфта ба Сафар дароз кард. ҳар боре ки талабаҳо ба Сафар часпида, бо вай самимона хайрухуш мекарданд, ин ҳисси дӯстдорӣ ва муҳаббати софи бачагӣ ба чашмони Сафар ашки шодӣ медавонд. Сафар дар охир ба Зебӣ, ки дар рӯ ба рӯяш парешонҳол меистод, табассумкунон нигоҳ карду зуд ба вай наздиктар шуда даст дароз кард. агар дар гирду пеш одамон намебуданд, эҳтимол буд, ки Сафар аз мӯй ва рӯи Зебӣ бӯида, бусида, ба ӯ муҳаббат, ишқ ва самимияти беандозаи худро изҳор кунад. вале андеша ва мулоҳиза, шарм ва ҳаё дар миён афтоду вай ин корро накард. вай бо ҳамин хаёл ба Зебӣ даст доданашро надониста монд. фақат «Мо ҳам бо ин бачаҳо шуморо то шаҳр гусел карданӣ ҳастем» гуфтани Зебӣ ин хаёли Сафарро бартараф кард. «Раҳмат, овора нашавед, бачаҳо монда мешаванд. ба болои ин пагоҳ шумо дарс доред», гуфт Сафар. «Чӣ, магар бо ҳамин дигар шуморо намебинам?» «Не, чаро? Мегӯянд, ки мо боз якчанд рӯз дар Сталинобод мешавем». «Ин хел бошад, боз нағз. Барои дидан меоям». «Ба чашм», гуфт Сафар. онҳо дасти ҳамдигарро сар надода гап мезаданд. аз мобайни мардуми ҷамъомада фақат Мамараҷаб ва Мирбадал аз сар то пои онҳо чашм наканда
аз назар гузаронида меистоданд. гуфтугӯи Сафару Зебӣ ба охир нарасида, аз сари кӯчаи калон садои шиҳа кашидани аспи Саманд, ки дар болаяш раиси колхоз Акои Олим нишаста буд, шунида шуд. Акои Олим рӯ ба рӯи бошишгоҳ омада, аз асп фар омаду ба сӯи Сафар нигоҳ карда марҳамат гуфт. Аспи Саманд арӯз бар ин оро дода шуда буд. Вай гӯшҳои худро сих карда, сарашро бо ғурур боло мебардошт ва бо чашмони зираку тезаш ба пеш нигоҳ мекард ва боз шиҳа мекашид. Сафар баробари таклифи Акои Олим дасти Зебиро боз сахттар фишурда: «Хайр, Зебӣ, нағз монед», то дидан гуфту аз ӯ ҷудо шуда ба пеши Акои Олим омад ва лаҷоми аспро аз дасти ӯ гирифту пои чапашро ба узангӯи биринҷӣ монд ва бо як хез задан худро ба болои зин гирифт. Саманд зури савори худро ба санҷидагӣ бар ин ду-се бор сахт сар ҷунбонида, дар ҷои истодааш бо бетоқатӣ пой мезаду боз шиҳа мекашид. аз ҳамроҳони Сафар боз якчанд кас ҳам савори асп буданд. Юнус бобо, модари Сафар, шарикони боқимондаи ӯ, се-чор ҳамқишлоқиҳо низ ба ду аробаи чорчарха савор шуданд. ҳамин ки сари аспи Саманд ба сӯи роҳи шаҳр рост шуд, ҷамъомадагон бо як овоз ба ҷавонмардони қишлоқ роҳи сафед, тани сиҳат ва некию амонӣ орзу мекарданд. аз паси садои калонсолон овози мактаббачагон баланд шуд. онҳо бо сардории Зебӣ муаллими худро то беруни қишлоқ гусел карданд. ин вақт офтоб, ки ба сари силсилаи кӯҳҳои Ҳисор сар монда буд, ба водии хуррами Ҳисор нури заррини худро меафшонд. вақте ки аспу аробаҳо аз қишлоқ хеле дур шуда буданд, Сафар боз ба қафо ба қишлоқи дар оғӯши дарахтон пинҳоншуда баргашта нигоҳ кард. ба чашми ӯ тӯдаи одамоне, ки ҳанӯз даст афшонда меистоданд, ба зур менамуд. лекин боди сабуки саҳро мавҷи суруди то ҳоло хомӯшнашудаи бачагонро бар аъло ба гӯши ӯ оварда мерасонид. Сафар аз ин ба шавқ омадагӣ бар ин баробари онҳо худ ба худ нақароти сурудро такрор мекард. мо магар қабри Ленинро дасти душман медиҳем?